Салом алайкум, бародаро. Ин омадем Портер бозори шаҳри Хуҷанд, бародаро. Ина якта якта портерро навор мегирем. Аз шумо дастгирӣ, лайкотона мезанем, видео поделиться мекунем. Чихе портерро дар коши дига дар комментар нависем. Мо ҳатман омада омада барои шумо съёмка кардан мегирем. Рафтем, бародарҷои ма, лайка бизанем. Ина, бародаро, марҳамат, Кия Бонго будааст. Мошин вагони солаи 2014, мотораш 133 мешавад, бародаро. Ина мошин чи азон мекунам, хушшуро нигоҳ кунед, якте лайка бизанем, бародаро. Рафтем. У кого есть депортация, можно проверить через МФЦ за 500 рублей. Обращаться по номеру WhatsApp. Ҳолати баллонош, шишта баллонаш пачка, бародаро. Ина ин ҳолати салонаш, электропакет, мебели салон, кожаный салон, бародаро, коробкаш механика, обогрев сидений, ин кондиционер дора, бародаро, монитор. Бо пробегшам меписем. Ина ин ҳолати тагош, бародаро, тагошам напино. Пробега чанд? Пробега чанд? Пробегаш я 19, короче. Як сара. 190 ҳазор, мефаҳми? 190 ҳазор. Запаски қафо, ин запаски пешаш. Балонош пачка, бародар. Документош солона, айна? А, Документош солона, бародар. Нархша, бародарҷони ман, 140 ҳазор сомон гуфтасиян. Мошин боз савдо мешавад. Ина харидоро бошад, марҳамат, номерашон мебинем, занг зан, мошина савдо карда бигиред. 92 36 67 96 дута 0 0 0, бародаро, 12 07 аст. Харидор бошад, марҳамат, бародаро, успех кунед. 140 ҳазор сомон. Бародаро, марҳамат, Портер ду будааст. Мошин вагони солаи 2014, мотора 133 CRD, бародаро. Ина ҳолати баллонош, шишта баллонош нав, бародаро. Ина мошин чи азон мекунем, лайка бизанед шумо. Ина ин ҳолати салонаш, бародаро, электропакет, мебели салон, ин кожаный салон, мультируль, коробкаш механика, кондиционер дора, монитор, задний камерашам будааст, бародаро. Пробега чанд? 800. Дусаду дусаду. Ина ин ҳолати тагошам ях мои, бародаро. Запаска пешқафо ҳаст. Документош солона, документош солона, бародаро. Нархша, бародарҷони ман, 120 ҳазор сомон гуфтасиян. Мошин боз савдо мешавад. Ина харидоро бошад, марҳамат, номеро мебинем, занг зан, мошина савдо кара бигиред. 93 840 80 97 92 744 10 60. Харидоро, марҳамат. Ро, марҳамат, Портер ду будааст. Мошин вагони соли 2016, мотораш 133 CRD, бародаро. Ина мошин чи азон мекунем, хушшуро нигоҳ кунед, яктаи лайка бизанед. Ҳолати шишта баллонош нав, бародаро. Ина ҳолати салонаша нигоҳ мекунем, электропакет, регулировка боковинка, ина мебели салон, кожаный салон, мультируль, коробкаш механика, кондиционер. Ина наворотош, бародаро, инҷа. Ҳолати тагошам мав, бародаро, марҳамат. Баллоноша гуфтем пачка. Запаска пешқафо ҳаст. Документош солонайна. Техосмотр, утилизация дора, бародаро. Техосмотраш солона будааст. Нархша, бародарҷони ман, 125 ҳазор сомон гуфтасиян. Мошин боз савдо мешавад. Харидоро бошад, марҳамат, номерашон 92 735 07 00. Марҳамат, бародаро. Бародаро, марҳамат, мошини фурӯши Кия Бонго будааст. Мошин вагон соли 2014, мотори 133 мешавад, бародаро. Ина мошин чи азон мекунам, хушшуро нигоҳ кунед, яктаи лайка бизанем, бародаро. Рафтем. Ҳолати баллонош, бародаро, марҳамат. Ина ин ҳолати салонаш. Электропакет, электропакет будааст, ина регировкаш инҷа будааст. Кожаный салон, коробкаш механика, кондиционер, обогрев сиденья, обогрев рулашам будааст бародаро. Ина ин ҳолати тагош. Баллони қафош пачка будааст. Ина мошинча тоза як. Яксу чанд ҳазор? 140. Техосмотр, утилизация дорад. Нархши 140 ҳазор сомон. Нархша бародаро 140 ҳазор сомон гуфтасян. Мошин боз савдо мешавад. Харидоро бошам марҳамат. 92 38 21 22. Ҳастми харидоро. Марҳамат бародаро. Бародаро марҳамат. Портер 2 будааст. Солаи 2005 будааст. Мотор интеркулер. Интеркулер мизана? Не. Интеркулер. На бародаро, мошина озон мекунам, хушрӯ нигоҳ кунед, якте лайка бизанед бародаро. Ин ҳолати салонаш. Электропакет, регировка боковинка. Кожаный салон, коробкаш механика, кондиционер дора бародаро. Пробега 155 ҳазор будааст. Ҳолати тагошмар ҳама бародаро. Запаска набудааст. Документош хе. Техосмотр, утилизация дора бародаро. Нархша бародарҷон ман 110 ҳазор сомон гуфтасям, мошин боз савдо мешавад. Харидор бошад марҳамат. Дар комментарие ки нависегид бародаро Intel кулер дакор гуфта марҳамат, мотори Intel кулер солаш 2005, нархши 110 ҳазор сомон гуфтасям. Ин номерашон 92 844 66 00. Марҳамат бародаро, успеть кунед. Бародаро, ҳама намуди портерҳо ҳаст. Портербозири шаҳри Хуҷанд. Э бонго чанд шуд ака? Чанд шуд ака? Чанд шуд? 122 ҳазор. Бародаро, то ҳад имкон съёмка кардем, аз шумо дастгирӣ лайкотонам бизанем бародаро, видео поделиться кунем. Чӣ хел портерро дар копа шудага дар комментарий нависем. Тарифҳои портер як рафтем бародаро. Хам як се чорта ҳаст тамом бародаро. Агар не ҳамун дар комментарий нависек бутон портер як съёмка гуфта рафтем бародаро, се чорта ҳаст, ҳамунам съёмка накун гуфта накардем бародаро. Ина боқи ҳама каса дар амони Аллоҳ боша бародаро.